духтарако аксияи калон дар бозори Корвон ҳамаи чи арзоништагиай марҳамат биёен як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 9 қатор. рақамҳои савдогарам ҳаст дар рӯи экран. ин ами курткора диден чихе хушрӯ ҳамаш 70 сомоништагиай. бинен чихе фасонанд мана дарунуш бо вай дора мех дора. то чанд солаи размер? размер то синфи 6-7. тош синфи 6-7 размер ҳастай. мана духтаро 70 сомон беҳтарин нарх ишам бинен чихе фасонакои хушрӯ 70 сомонӣ. ана баъдан бо калонтарак бачагишам доре на? бачаги чанда? ана ино 90 сомон. иам ҳами хелто синфи 6-7 размер ҳастай. рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран нависеншона шумора доставкара мефаҳмонанд. ина сериш сиёҳуш балотвиш беҳад расветкаҳои хушрӯ доранд. иш 90 сомон. мана ин духтаронаш бошад 70 сомонӣ. ай қисми боло чанд сомай? ана ино бошад 90 сомонӣ. иноям ҳами хелан то синфи 6-7 размер. ино бо калонам размерои калонам доранд духтаро. марҳамат 90 сомон расветка ҳастай. оз то охири навор ма тамошо кунед. бисёр чизо доранд ҳамаша арзон кардагианд. мана ино 90 сомон. ай ино чи? инош 100 сомон. баъд духтарако инаи тройкара бинен қахшру 55 сомонак будай. мана качестваша бинен шапкача дора мана брижа дора. баъд анамихе вай дора худича дора. аз ин чандта расветка 90 сомон 55 сомон 55 сомон духтарако бинен нархи беҳтарин качестваш зури бадай. мана инош чандан? иноям 55 сомон двойкаҳои хушрӯ двухниткаи материалошон. ана вайош чанда ино савзу? Унам о 45 сомон савзу сурати бобои бачи 45. ана ужин пирако 45 сомон духтарако. баъд ина ино двойкаян Мики Маус. ина 35 метр. ана ин двойкора диден 35 сомон духтарако беҳтарин нарх. иё чи? о 70 сомон. ина 70 сомашона бобинен чихе спартивкои хушрӯ. и сериш чи кабутуш Оям 70 сомон. 70 сомона двойкара бинен духтаро. ина бо духтарако айпеш як бор омада хитон бинен. доставкаям доранд. доставкаошон дар дохили Тоҷикистон ая фақат дар дохили Тоҷикистон ай. ина и двойкаш чандай? иш чандай? инаш 90 сомон. баъд бо тройка доранд. тройкатон чандай? ана ин тройкашон бошад 120 сомон. хулоса нархошон беҳтарин нархҳояй. иҷада бо худиёи калон доранд. худиётон чанд сомай? Ё 120 двойкош 220. 120 сомон худиёи калон. ана баъд бо брижакати дора на? чанд сом? 220 сомон брижа дорош. марҳамат духтарако дар кор бошад. нависен доставкаям доранд. иҷада бо спартивкаҳо ҳастай ё чандаян? 85 сомони спартивкора бинен чихе хушрӯ. инош чи? ирият ҳамаш 85 сомон духтаро. размерои калони хушрӯ дора. мана ай курткаҳо чи? 120 сомон. анаи курткаҳошон бошад 120 сомон. хулас тамошобинони азиз ино бояд ҷошона дигар кунанд. ҷа женский либос мешава барои ҳавай ҳамаи чизе ки ҳозир мебинен бо нархи арзон ҳамаша пешниҳод кардагианд. омада бо хутон бинен боварӣ дору маъқултон мешава. инаи сиёҳ чанда? 85 сомон. ира бинен фасонак 85 сомон. уш чи? Авай 100 сомон. ана курткаш 100 сомон. айне безрукавкаҳои мактаби чи? 55 сомон. як бор ай пеш нишон метиҳен. ози ҳамин безрукавкора ма духтарош мода нишон тиём. ду се ранг дошта сиёҳ сери ва тёмнаи синӣ. нархшона чанд гуфтен? 55 сомон. бовар кунен ира ма худам ҳамира аз бозор 100 сум харида будам. ина иҷада 55 сомон. марҳамат каседа дар корай биёен аз наздик бо хутон бинен борошон беҳад борои нағзай бо нархҳои арзон. марҳамат духтарако бомбир доштиям. бомбиротон чандай? Оям 85 сомон. брижашон катя? Брижа 85. ина двойка бомбир 85 сомон. наворои мадад бомбир 90 сум 100 сум буд худаш тоқа. иҷада бошад двойка 85 сомон.
خلاص بهترین نرخو بیاین دخترها پشیمان نمیشوین.